олами ҳайвоноти қаторкӯҳи ҳисор ки дар ҳамин минтақаи мамнӯъгоҳи давлатии табиии ромид ҷойгир шудааст ба қисмати ҷуғрофии зоологии Бухорои шарқӣ мансуб буда дар он мавҷудоти аҷибу наҷиби табиатро вохӯрдан мумкин аст. олами ҳайвоноту набототи минтақаи ромид хеле ҳам рангин аст ва ин оҳуи бухороӣ мебошад. Аслан дар минтақаи ромид ин гуна ҳайвон дида намешавад, вале дар даврони соҳибистиқлолии кишвар аз дигар минтақаи Тоҷикистон ба инҷо оварда шуд то ин ки шумораи онро бештар кунанд. оҳуи бухорои соли 1999 дар Тоҷикистон ба 400 сар мерасид. ҳоло бошад теъдоди он ба маротиб кам гардидааст. ба нобудӣ расидани ин намуди ҳайвони нодирро ба табиати мамлакат метавон талафот унвон кард. шумораи бештари чунин ҳайвони ширхӯр имрӯзҳо дар бешаи палангон ҳифз карда мешавад. оҳуи бухороӣ бештар дар кишварҳои Осиёи марказӣ дида мешавад ки шумораи он дар соли 2011 ба 1600 адад мерасид ва қисмати зиёди он дар Тоҷикистон маҳфуз мондаанд. оҳуи бухороӣ ин ҳайвони ғайри эндемикӣ, яъне ки аз мамнӯъгоҳи бешаи палангон оварда шудааст ва барои парваришу зиёд кардани ин дар ҳудуди резерват шароитҳои хеле мусоид аст, яъне ки боду ҳавои мусоид, яъне ки баъзаи хӯрокаш, яъне ки маводи хӯрокаш хеле дар инҷо бисёр аст ва парвариши он дар инҷо хеле мусоид аст. аз мамнӯъгоҳи бешаи палангон 5 сар оҳуи бухорӣ овардаст дар инҷо парвариш ёфта шудааст ки ин ҳайвон зери хатари нестшавӣ қарор дорад. муҳлатҳои зиёдшавии инҳо чунин аст ки онҳо аз 15 август инҷониб ба ҷуфтшавӣ сар мекунанд то моҳи октябр ва баъдан дар муддати 8-9 моҳ онҳо 1 ё 2 гусола таваллуд мекунанд ва дар моҳҳои май июн. ин ягона ҳайвоне нест ки дар мамнӯъгоҳи ромид нигаҳдорӣ мешавад. вобаста ба шароити зисти олами ҳайвонот ҳудуди мамнӯъгоҳи ромид ба 3 минтақа тақсимбандӣ гардидааст ки он аз даштҳои кӯҳӣ, ҷангалзор ва баландкӯҳҳо иборат аст. вале ҳар гӯшаи ин дара аз ҳамдигар хусусияти комили тафовутдоштаи худро дорад. дар ҳудудҳои резерват бисёр намудҳои ҳайвоноту паррандагони нодир низ ҳастанд ки онҳо ба китоби сурх шомиланд. яке аз он намудҳо ин бабри барфӣ ки он ҳам дар китоби сурхи байналмилалӣ ворид шудааст ва зери хатари нестшавӣ қарор дорад ва дар ҳудуди резервати биосферии ромид маскун мебошад. дар ҳудуди мамнӯъгоҳ 1 намуди обхезҳо, 17 намуди хазанда, 134 намуди парранда ва 32 намуди ҳайвонот ки мансубият ба олами ширхӯрҳо доранд мавҷуд мебошанд. аз ин теъдод 18 намуд паррандагон, 18 намуд ҳайвоноти ширхӯр ба китоби сурх ворид шуданд ва 1 намуд паррандаи эзорсурхаку бабри барфӣ дар китоби сурхи байналмилалӣ ворид гардидааст.